салом акай Сормон, роҳи поизо кай ҳуй мешавад ё ин ки границаҳо ба автобусҳо мешава рафта. Агар паспортшон печат дошта бошад, ягон монеа ба вуҷуд омада наметавонад. барои дастрас намудани шаҳрвандии Федератсияи Россия дар ҳоле ки падари ту дорад шаҳрвандӣ ва ба Тоҷикистон бармегардаву меояд. ҳазор раҳмати калом ба ҳамаи шуморам як бори дига моҳи шарифи Рамазон муборак боша. яъне ки аз Федератсияи Россия бо тариқи электронӣ ту дар назар дорӣ. салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати доровории Даво мебошад. ширкати Даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати доровории Даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати доровории Даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. навори имрӯзаи мо якчандин ахборотҳои нав ва пешниҳоди шумо мегардонем ва баъд саволҳое ки равон кардагием ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат то охири навора тамошо кунед. аввалин ахбороти мо оиди қат гардонидани якчандин парвозҳо аз ҷониби Федератсияи Россия бо ду кишвар. яъне чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, бо сабаби беморӣ қариб ки ҳамаи давлатҳои рӯи дунё парвозҳои худшона манъ кардагӣ буданд ва аввалин шиддат дар рӯи дунё Россия буд ки яку якбора чандин парвозҳои худша ба чандин давлатҳо дар айни беморӣ барқарор кардагӣ буд. вале мутаассифона Федератсияи Россия боз тасмим гирифт ки аз сари нав марзҳои худша ва парвозҳои худша бо ду кишвар баста бигардонад. мо айни ҳол нусхаша мехонем, бо диққат гӯш кунем, бо суҳбата идома метиҳем. Федератсияи Россия тасмим гирифт ки ҳаракати ҳавоӣ бо Туркияро аз 15 апрел то 1 июн маҳдуд кунад, гуфт муовини сарвазири Россия. муовини сарвазири Россия инчунин қайд намуд ки ба операторҳои туристӣ тавсия дода шудааст ки фурӯши турҳо ба Туркияро боз доранд. ҳифзи саломатии шаҳрвандони Русия вазифаи аввалиндараҷа аст. қароргоҳ вазъи кишварҳои дигарро доимо назорат мекунад, гуфт муовини сарвазири Федератсияи Россия. мақомоти Россия тавсия медиҳад ки сайёҳоне ки ба рафтан то 1 июн чипта ба Туркия харида буданд, самти таътилашонро тағйир диҳанд ё сафарро ба санаи дертар гузоранд. ва боз қайд кардан мумкин аст ки муовини сарвазири Федератсияи Россия гуфт инчунин дар бораи боздоштани парвозҳо бо Танзания аз 15 апрел то 1 июн хабар доданд. яъне ки Федератсияи Россия аз 15 апрел парвозҳои худша баста мегардонад бо Туркия ва Танзания. то 1 июна парвозҳошон қатъ мегардад. ва якчанд маълумотҳои дигар агар мо дар ин мавзӯъҳо дастрасӣ кардем, ҳатман пешниҳоди шумо мегардонем. ин буд як камтарак маълумот оиди бо ду кишвар қатъ гардонидани парвозҳо аз ҷониби Россия. бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. гӯш кунем бо диққат ва ба саволҳои худтон ҷавоб мегирем. ҳоҷи Даврон нависад: салом акай Сорбон, ҳамин раҳҳо кушода мешаванд ё ин ки не? роҳҳо бо Федератсияи Россия агар ки дар назар дошта бошӣ, аллакай барқарор шудагӣ ҳастанд, шурӯъ карда аз 1 апрел. Мирҷалол нависад: салом акай Сорбон, душанбе Москва билет фурӯхтаистанд ака, аниқ ё ки дурӯға? албатта билет фурӯхтаистанд, ба фурӯш билетҳо биромадагӣ ҳастанд. Донёров нависад: салом Сорбон, ҳамидафъа ҷавоб те хоҳишмандем. ман ҳақ дорам ки билети самолёт аз Русия гирам, одамони Тоҷикистон ранги пештара. яъне ки аз Федератсияи Россия бо тариқи электронӣ ту дар назар дорӣ ва ширкати ҳавопаймоии Somon Air ки парвозҳош ба Москва муқаррар шудагиай, ҳамин ширкат худаш манъ кардагиай бо тариқи электронӣ харидорӣ кардани чиптаҳора.
фақат дар ахбороти худаш пешниҳод кардагия ки бо тариқи пули нақд аз авиакасае ки муайян кардагиянд чипта харидорӣ карда бояд шавад. Фирдавс Қосимов нависад: салом алейкум бародар, як савол ба шумо. Падари ман гражданини Россия, агар ва ё ба Тоҷикистон баргарданд, баъд ман метавонам ба асоси гражданини падарам ба Россия рафта паспорт гирифтан? Пешакӣ раҳмат ба шумо. Барои дастрас намудани шаҳрвандии Федератсияи Россия дар ҳоле ки падари ту дора шаҳрвандӣ ва ба Тоҷикистон бармегардаву меояд, дар ин ҳолат фикр мекунам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон агар ҳуҷҷатгузориҳотона тахт кунен, тезтар шумо дастрас карда метонен. яъне ки агар то 18 солара бошен, ба воситаи падартон шаҳрвандии Россияро гирифтан то 3 моҳа вақт мекашад ва агар ки аз 18 сола боло бошен, ба воситаи падар 6-7 моҳда шумо шаҳрвандии Россияро дастрас мекунен. ин танҳо дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дорем. агар ки падар дар Россия бошаву ва шуморам ба Россия бирен через падартон дар ҳамуҷа гирифтани бошен шаҳрвандиро, аз 18 сола боло ки бошен то 1 сол ё ки 2 сола муҳлат мекашад. Сулаймон Раҷабов нависад: якай сорбон одамое ки ба Беларусия дромадагиянд, Москва чорниход қатӣ қапан чӣ мешавад? Штрафш мегуфти 3 борши нависеса мака ҷавоб те. Бародари азиз, мо дар ин маврид чандин маротиба аллакай қайд карда гуфтем ки шахсиятҳои через Беларусия вориди Россия гаштагиянд, агар паспортшон печат дошта боша, ягон монеа ба вуҷуд омада наметонад ва агар ки через ин чорниход дигар ҷоҳо ки даромадагӣ бошанд, ҳам ҷарима мекунанд, дастгир мекунанд ва ҳам депортатсиятон мекунанд. Душанбе Таҷикистон нависад: салом акай сорбон, роҳи поизо кай ҳуй мешавад ё ин ки границаҳо ба автобусҳо мешавад рафта? Илтимос амира як гап мезади брат, раҳмати калон. айни ҳол поизорам маҳкаманд, яъне ки ва бо тариқи мошин ва микроавтобус ё ки автобусҳорам вориди Россия гашта намешавад, чунки айни ҳол ҳуй кардагӣ нестанд ҳаму границаҳошона. ба ҳамин хотир танҳо парвоз муқаррар шудагиай аз Душанбе ба Москва тамом. Алик 99 нависад: салом ака, моҳи шарифи Рамазон муборак ака. Имрӯз дар авиакасаи Ҳисор нархи билет барои моҳи июн 4050 сомон гуфтесанд. ин роста ё не? Меша харида? Илтимос ҷавоб тен. ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи шуморам як бори дига моҳи шарифи Рамазон муборак боша ва оиди дар моҳи июн билет харидан албатта ба фурӯш бировардагӣ ки бошанд мешавад. ва дар ҳоле ки як чиз дигарам қайд мекунем, агар шумо билет харидорӣ мекунед ба моҳҳои июн ё ки июла арзонтар, мабодое агар ки парвозҳоро қатъ бигардонанд, ана ҳамун ширкате ки шумо харидорӣ кардагӣ ҳастен бояд ба шумо барбигардона аму суми ки билет харидагиен ё ки кае ки парвозҳо кушода мешаванд, боз баъд метавонед ки бирен. айни ҳол ҳама рафтестай бе ягон монеагӣ вориди Россия шудастанд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошен, дар комментария саволотона пешниҳод кунед ва дар канали Юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.